ситораи силсила филмҳои мексикои Виктория Руфоро мухлисону ҳаводорони синамои ҷаҳонӣ маҳз тавассути нақшофариаш дар силсила филмҳо шинохтанду эътироф намуданд. Номи асли Виктория Руфо Мария Виктория Дел Руфо буда, санаи 31 майи соли 1962 дар Мексика чашм ба олами ҳасиб шудааст. У дар оила фарзанди хурди буда, ду хоҳар дорад. Виктория ва хоҳаронаш аз овони хурдсолӣ орзуи дар телевизион кор карданро доштанд ва барои расидан ба ин ҳадаф кӯшишҳои зиёд мекарданд. Аз овони наврасӣ Виктория ба шеърхонӣ, рақс ва навохтани роял рағбати зиёд дошт ва инчунин дар маҳфилҳои ҳунарии мактаб фаъолона иштирок мекард. Намоишномаҳои театрӣ, ки дар мактаб баргузор мешуданд, Виктория ҳамеша иштирокчи аз ҳама фаъол буд. Вай бо симои зебо ва истеъдоди баланди ҳунариаш хонандагону устодони мактабро ба ваҷд меовард. Боре Виктория дар як маҳфили ҳунари мактаб бо суратгире шинос мешавад, ки суратгир симои зебо ва истеъдоди фавқуллодаи духтарро дида ба ӯ маслиҳат медиҳад, ки то худро дар соҳаи синамо бисанҷад. Аз он лаҳза шурӯъ карда Виктория кӯшиш мекард то дар кастингҳо иштирок намояд. Баъди хатми мактаби миёна Виктория барои омӯхтани нозукиҳои санъати актёрӣ ҳуҷҷатҳояшро ба академияи ба номи Андреса Солеро спорида таҳсилашро идома дод. Даврони донишҷӯяш Виктория Руфо бештар дар намоишномаҳои театрӣ нақш мебозид ва коргардонҳо аз маҳорати ҳунарпешагиаш огоҳ шуда ба ӯ дар филмҳо низ нақш пешниҳод намуданд. Барои Виктория ин пешниҳодҳо имконияти бузург буд, зеро ӯ тамоми кӯшишу ғайрати худро маҳз барои амалӣ гардондани орзуи нақшофарӣ дар филмҳо ба харҷ медод. Аввалин нақши офаридаи Виктория дар силсила филми Мушкилоти духтур буд, ки ҳунарпеша ҳамон замон 18 сол дошт. Вале навобаса аз ин Виктория баъди намоиши филм маъруфияти зиёдро соҳиб гардид. Пас аз муваффақияти силсила филми мазкур, Виктория пешниҳоди дигареро гирифт. Бо иштироки ҳунарпеша силсила филмҳои Зиндагӣ дар Олами Сурх, маро ҳамеша дӯстдор буданд, ки ҳар яке аз онҳо ба Виктория шӯҳрати беандоза оварданд. Мария як духтараки содаи деҳотӣ ба мақсади пайдо намудани кор ба Мексика рафта, дар онҷо бо марди сарватманде бо номи Хуан Карлос Дел Вилар шинос мешавад. Вале бо сабаби норозгии хонавода, Карлос наметавонад бо Мария якҷоя бошад. Солҳо мегузаранд. Мария дар ин муддат ороишгари муд шуда корхонаи хусусии худро мекушояд. Ӯ баъди ҷудошавӣ бо Карлос дубора ба Виктор Карено издивоҷ мекунад. Карлос ба мақсади дидор бо Мария ба назаш омадани мешавад, вале дар роҳ ба садама дучор шуда ба ҳалокат мерасад. Мария бо Виктор ҷудо шуда ба мақсади ҳамкорӣ бо дигар корхонаҳо ба Аврупо мераванд, вале дар онҷо бо мушкилоти зиёд рӯбарӯ мешаванд, ки оқибат хотираашро гум мекунад. Вале дар охир боз бо Виктория якҷо мешавад. Санҳои филм хеле ҷазобу диққатҷалб кунандаанд. Бинобар ин мухлисон баробари қаҳрамонони филм дар лаҳзаҳои ғамгину хурсанди ашк мерехтанд. Ти приехала сюда с родителями? Нет, одна. Пас аз муваффақияти беназири филм, Викторияро мухлисону ҳаводоронаш хеле зиёд гардиданд ва фаъолияти ҳунариаш дар театру синамони зина ба зина рушд кардан гирифт. Баъдан Виктория бо ширкати телевизионӣ ҳамкорӣ намуда, дар чандин филмҳои дигар, ки аз ҷониби телевизиони мазкур намоиш дода шудаанд, ширкат меварзид. Инчунин ҳунарпеша барои офаридани нақшҳои марказӣ чандин маротиба ба гирифтани ҷоизаи телевизиони Новела сарфароз гардид. Соли 1985 бо иштироки Виктория Руфо филми Виктория ба навор гирифта шуд, ки барояш муваффақияти беандоза овард. Дар баробари нақшофарӣ дар синамо ва фаъолияти телевизионӣ, ҳунарпеша дар театр низ дар намоишномаҳои Туи арӯси падарон, Нинет, Синьор Мурсия нақшҳои асосиро иҷро намуд, ки ҳаводорони театрро хеле ҳам хушҳол кард. Мухлисону ҳаводорони Виктория мунтазири нақшҳои нав ба нави ӯ буданд, ки ҳунарпеша ҳамон замон пешниҳодҳои наверо аз ҷониби коргардонҳо гирифт. ӯ дар силсила филмҳои Духтари камбағалу сарватманд, Зиндагӣ ба хотири Елена, Эрка, Каприз нақшофарӣ карда, дар ин лоиҳаҳо шарики ӯ Сесар Ивора буд, ки ҳарду ҳунарманд маротибаи дуюм ба гирифтани ҷоизаи телевизиони Новелас мушарраф гардиданд. Гарчанде ки нақшофари Виктория дар филмҳои мазкур барои тамошобинон ҷолиб буд, вале шӯҳрату маҳбубиятро бештар ба ӯ силсила филми Модарандар овард. Зеро ҳунарпеша тавонист бо офаридани образи модари ҳалиму меҳрубон, ки барои хушбахти фарзандонаш ба тамоми шикасту рехти зиндагӣ тоб меовард, ба тамошобин чӣ будани меҳру муҳаббати модарро хеле ҷолиб инъикос намояд. Силсила филми мазкур ба чандин забонҳои ҷаҳонӣ тарҷума шуд, дар миқёси Амрико яке аз силсила филмҳои беҳтарин шуморида мешуд. Аз соли 2000 то соли 2016 силсила филмҳои зиёд чун маро сахт ба оғӯш гир.
دوست داشته و آمازون که روی پرده سینما آمدن که ویکتوریا در نقش مرکزی قرار گرفت. در سلسله فیلم آمازون که هنرپیشه باری دویم با هنرمند معروف سسر ایوارا هنرنمایی کرد که کارگردان ها این دو هنرمند را در سلسله فیلم ها جفت مناسب دانسته، بیشتر به آنها در سلسله فیلم ها آفریدن آبرزی دلدادگان را پیشنهاد نمودند. در حال حاضر ویکتوریا روفو یکی از هنرپیشه های مشهور و موفق در مکزیکا به حساب رفته، در برابر فعالیت در سینما اینچونین راوی تلویزیون نیز می باشد. او مؤلف و برنده برنامه در روزهای یکشنبه بوده تماشابین زیادی خود را دارد. علاوه بر این ویکتوریا با شرکت های رکلاموی نیز همکاری خوب دارد. لایحه های جدید برای این هنرپیشه در سینما زیاد پیشنهاد می گردند و او نیت دارد با آفریدن نقش های نوترین باز مخلصان و هوادارانش را بالیده روح نماید.